ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. имрӯза мавзӯи навори мо дар бораи ҳашарҳо дар деҳот. бовар кунед, мо рости гап солиёни дароз дар шаҳр ҳам зиндагӣ кардагӣ ҳастем. айни ҳол дар деҳаи дашти қӯзӣ зиндагӣ дорам. зиндагонӣ дар шаҳр то деҳот аз замин то ба осмон фарқ аст. дар тамоми соҳаҳои мухталиф фарқ надорад. зиндагӣ, даромад, ҳашарҳои мардумӣ, умуман дар тамоми мавзӯъ зиндагӣ аз замин то ба осмон фарқ аст. дар шаҳр бисёр масъалаҳоро идораҳои коммуналӣ мекунанд. ҳам канализатсия, турбатон вақта мешавад, телефон мекунед, имрӯз ё пагоҳ омадаву аз идораи коммуналӣ дуруст карда медиҳанд. аммо дар деҳот ин тавр нест. қабристон мегӯедми, об мегӯедми, ҷӯми, оби нӯшокимӣ фарқ надорад. ҳамаша бо дастӣ, бо ҳашари мардумӣ мекунед. суханҳои ман ба киҳо тааллуқ надоранд? ба онҳое ки дар деҳот нестанд, дар мусофират қарор доранд, дар хонадонашон мард нест, бачаи ёрдамчӣ надоранд ва инсонҳое ҳастанд ки дар дур ҳастанду аммо аз ҳоли деҳа бохабар шудаву гоҳ-гоҳ ба буҷаи деҳа гӯем ё намедонам, умуман ба ягон ободкории деҳа дасташон мерасад. ё ин ки инсонҳое ҳастанд ки дар ягон корхонаҳо ё корҳои давлатӣ кор мекунанду рӯзона дар деҳот нестанду гоҳ-гоҳ аҳён ба баъзе корҳои ободии деҳа саҳми худашонро бо маблағҳои пулӣ мерасонанд ба деҳот. ба инҳо ҳам тааллуқ надорад. ба инсонҳое ҳастанд ки ҳашарҳои деҳотро намефаҳманд, ба гӯшашон намерасад ё бехабар мемонанд, ё ин ки ба ҳамон бародароне ки дар бисёр ҳашарҳо иштирок мекунанду аз баъзеаш мемонад, ба онҳо ҳам тааллуқ надорад. зеро ки хай баъзе мешавад кор дорад, баъзе мешавад монда мешавад, баъзе мешавад барои чи ин қадар ин одам мераваду дигарҳо намеравад, ба инҳо ҳам тааллуқ надорад. сухани ман танҳо ба ҳамон шахсоне тааллуқ дорад ки дидаву дониста мардумро аз худашон поён дониста, худашонро як зина боло дониставу ба гуфти рӯзҳо просто так намераванд ба ҳашарҳои мардумӣ. ана имсола ҳашарҳо ва имсола дастаҷамъиҳо ҳам ба поён расид. ин зимистон ҳам омад, дигар ҳашар нест, аммо аз сезони оянда, аз баҳори оянда боз сар мешавад дар деҳот. ҳар сол ҳаст ин чиз. эй азизои диле ки дидаву дониста ба ҳашари мардумӣ наверавед. дигар одамҳо, дигар падарҳо, дигар бародарҳо, одамҳое ки дар ҳар ҳашар ҳастанд барои шумо хизматгор нестанд. равед ба ҳашари мардумӣ. шумо тасаввур кунед ки шуморо дар ҳамон дохили ҳашар, аз аввали ҳашар то ба охири ҳашар ғайбат мекунанд, наълатҳо мехонанд. агар ҳамин чизро барои худатон хушоянд донед, агар нарафтан гиред, ман кор надорам ба шумо. аммо баъзе инсонҳое ки дар ҳар ҳашар ҳастанду иштирок меварзанду ҷон мекананду меҳнат мекунанд, ҳамонҳо ҳам кор доранд ба мисли шумо. анакнун сеюм категорие ки ман муроҷиат мекардам, бародарое ки шояд ки бехабар буданд, шояд ки ба ҳамин масъала аҳамият намедоданд ва мехоҳанд ки аҳамият диҳанду мехоҳанд ки дасти худашонро расонанд. ҳамон бародарое ки дар ғарибӣ ҳастеду нестед, аҳён ба деҳаи худатон ягон саҳми маблағӣ гузаронед, зеро ки дар зери гап намонед. ман ина ба дӯстӣ гуфта истодам. он дуюм категорие ки гуфтам, он масъала алоҳида аст. шумо алоҳида гурӯҳ ҳастед ки акнун хабардор шудеду ин гап дуруст, ман бояд ки саҳми худама гузарам ки боз пагоҳ фардо дар назди як дӯсту душман забонкӯтар нашавам. мегуфтагиҳо ба ман ин гапи ман. анакун мебиём сари масъалаи дуюм, гурӯҳе ки худписандонаву худсаронаву мағрурона ба ҳашарҳо намераванд. бозам такрор мекунам, шумо як инсони тайёрхӯре ҳастед ки аз ҳисоби дигарҳо гӯё зиндагӣ доред. равед ба ҳашари мардумӣ. бозам ҳастанд дар деҳаҳо ҳамин гуна инсонҳое ки тасаввур кардем, як инсон 7-8 фарзанд дорад. ҳар яктои он 7-8 ҳам калон шуда рафтагӣ ҳастанд. ҳар якташон хонаву дари алоҳида, замини алоҳида, хоҷагии алоҳида, аммо аз номи ҳамаи ҳамонҳо як нафар меравад. ин гуна ҳам ҳисоб нест. равед ҳашари худатона ба итмом расонед. вазифаи худатона дар пеши халқу ватанатон, дар пеши деҳаатон
ба сомон расонед. Ҳастанд бародаре ки дар тамоми шашарҳо ҳастанд, бо баъзан аҳён агар набиёянд мардум гапашон мезанад. барои чӣ шуморо ҳеҷ кас гап намезанад? Агар инсонҳое ки дар комментария менависед ки агар гапат бошад рав рӯбарӯ ана ҳамин ҷо аст. агар рафта дар хонадонаш мегӯям ихтилоф пайдо мешавад, нофаҳмиву хафагӣ пайдо мешавад, ҳамин инсоне ки дар баданаш хуни гарм дораду нангу номус дорад, худаш мефаҳмад ҳамин чизро. дар ҳашарҳо баъзан инсонҳоеро гап мезананд ки тамоман намебиёяд, не ки ҳамун намеарзад гапатон ба ҳамун одам. мақсади гап чист? вай одам рӯзе шудааст ки дар ягон ҳашар шояд ҳазор расход кардагӣ аст, сарф кардагӣ аст ки шумо 10 бори дигарам ҳашар биёедам ки он хароҷоти ӯро бардошта наметавонед. ба ҳамин хотир ман дар якум гурӯҳ ҳамонхелин инсонҳоро ҷудо кардам. шояд ягон ҳолати дигаре бошад ки ман фаромӯш кардам ҳоло, ки ба онҳо ҳам тааллуқ надорад. ба ҳамин хотир гапи маро ба ҳама расондаву ё бурида қайчӣ кардаву иғвову ихтилоф наандозед. аммо ман доғи рӯзро гуфта истодаам. гапи рӯз ин аст ки дар ҳашар меравед, дар деҳа 100 хоҷагӣ 700 хоҷагӣ зиндагӣ мекунад, дар ҳашар меравед 70 нафар 80 нафар коргар, боз аз ҳамон ҳам 30-40% барои аз рӯйхат гузаштан меравад. ин хел ҳам кардан дар кор нест. бародаро, рафтед кор кунед, фиреб накунед. ватани худамо аст, деҳаи худамо аст, ё яъне худатон аст, ман фарқ надорад. умуман агар гапҳоям хато бошанд, ба иззати нафси ягон кас агар мерасидагӣ гапҳо бошад, дар зери комментария нависед, ман нагӯям ин гапҳоро, аммо ман дӯстона гуфта истодам. панотон ба худо, худатона эҳтиёт кунед. ватани худамо обод мекунем, каси дигар не. панотон ба худо. худо ҳофиз.